Расидем, дар магазин даромадем. Нархи навора нишонтон метем. Ина бруки ҷинс. Диди? 8 фунт. Ина брукош. 10 фунт. 10 фунт. Яса чанд сум? 50. Яса 50 сомон. Суми тоҷики қати. Ну, примерно ҳамин хел да. Ина брукои ҷинс аста 12 фунта. Торгиҳо ҳама 12 фунтан. Сурати шайтон дорад. Чанд сумаи сурат шайтон дора ку? 5 фунт. 5 фунт. Материали зури бадай бо ҳам чизои зурзур да, ҳам чизои шайтон пайтон мезананд, а? Колби. О, наи 30 фунти ради чӣ хел банозака. Маълума ҳамин гӯӣ? Шашо ғалси раи кайф. Пашми барача ди? Зимистон истода мегирифтем. Пашми барача каде. Чанд фунт аст? Кепка 6 фунт. 3 фунт. Ча нархҳои зур. Мо дар тарафҳои худмон дарам қимат қимат машо. Шухиала. Ина намепӯши, мегирӣ дастан 10 та 15 та мерави раздевалка. 20 фунт. 20 фунта хаки италия мо ба фикрам ки ҷиле хар мекунем. Ҷиле хар мекунем, рост намея. Ана кирсовка сенашон. Чанд фунт? 10 фунт. 10 фунт. Носки 1, 2, 5, 5 параш чанд сум? 4 фунт. Ку? Чешичои айвон айку 18 фунт. Короче, ҷамъ чиз ҳастай. Ина патинка чорави ҷонона. Типа оригинал нест, ана? Неки ба ҳар ҳол качество соз метавад. Сурави. Ита калмане. Ҳашт фунт 90 сомонӣ мешавад где-то, а? Хеле. 8 фунт 90 сомонӣ. Наям базива ка. Шу вообще хасака. Хеле торговый центр калон, фир гашта форма. Ягон футболка, мудболка истис шадни. Сар форма 10 фунт. Педиск. Намедонам формаш кадом шай 10 фунт маълум. Ҳашт фунт, 8 фунт бояд чӣ хел? Чӣ хел бифаҳмем инро? 16 фунт. 38 чанд 16? 38 фасон. Панҷ пар носки зимний, короче, ғафз 6 фунт. Мегирем носки? Ай, бе. Мегирем 6 фунт. Як пара, короче. Ранги пукше. Макси, да? Пайто ба типа ба ҷои пайтова. Ман параро бигардам, нишонтон метавонам. Пӯшои духтараки, патинкаи духтараки 16 фунт. Дедиски чӣ дора? Ина либосако 5 фунтӣ. фунт ботинко. Сиёш базебанда. Шонздаҳ фунт. Детский омода мегум травмерем. Куя ҷои калониш бирем, ҷои мужскойш бирем охи. 7 фунта сар мешавад. Материалш ғафси зура равӣ. Агар футболка гир бошад, тун та футболки спортивный чисто зура мегам. 7 фунт 8 фунта. Ку? Блядь, як себе дорад. Бадан зад. Ку жуда? Ҳам магазини гуфта абди ҳамия, а? Точно? Ина ҷабиодра. Ина рубашко. 9 фунт. 9 фунт. Материалш зури бад. Шортика. Шашовара хеле ғафсаи. Чанд фунтай? 14 фунт. Хай ки иҷа доим постоянно пачиай. Погода амиранги ки баҳори Тоҷикистон бояд хеле ғафс доим бипӯшӣ. 10 фунт. Бо размер мана М. Инаи жемпраку 14 фунт. Инами намудан. Ягон намуд чайнавиё гирифтан дар кор. Короче, магазин либоса буромадем. Битавои товар дуромем. Микроволновка 74, 75 фунтай. Қошиқ, пошиқ. Чӣ боша? Банка маҳкам кунака ё ҳуй кунака чӣ? 3 фунт. 2 фунт. Контейнеро 1 фунт, 2 фунт. Корчаи базеба 2 фунт 30 пенс. Шашовара чӣ хел базеба. Зурнек. Комплекташ 6 фунт, 7 фунт, короче, 3 корча дора, чӣ хел корчаи зури зура. Дидӣ? Ин марда қошиқ қофса мегум ина қошиқ бо намегира, ин қошиқ нигоҳ чӣ хел зура. Механда мегум қошиқ. Эй мардак, биё ин қошиқо бигӣ охи. Ӯ қошиқоро ба ӯ қошиқо авқот бихӯри даҳанат каҷала мешавад. Айна комплект мегирад? Ин айнаи брендош бигӣ охи мақсад нигоҳ кун. 18 фунт мешавад. Ҷои шидаш. Намегирӣ бача? Биё арзонш мекунам. Биё ягон скидкаш мекунем эй бача. Биё ака скидкаш мекунем биё. Биё бизнесмен ай. Ҳамаи чӣ буда ё? Ча мисол лаган тақал косай? А? Ягон чиз дига надора? Тараф ҳамаш оина шиша пишава. Ана соато. Соатои девна девна 19, шам 19, 15, 19, 20, 20. Ана иш зора на 39, 40 фунта. Иш чӯя дидӣ? 39, 40 фунт. Иш бо ба чӯво чи? Ришта қад кардига. Банд қати. 20 фунт. 20 фунташ 25 доллар. Ам хеле мешава, 20 где-то 25 доллар. Кук ҷӯшид маълими меҳрубон. Ин ҳаст маълими меҳрубон. О, братанои азиз, брату қати пир гаштем, суса харидем, сумкачошуна пир кардан ва чӯ. Буромадем, ку як шаҳра камтар тамошо кунем, чӣ ҷои интересни дора бои тарафо. Пеши камера нишон метам. Шурӯъ ба тоя. Такси ҷан хеле. 111 занг мезанӣ, такси қулоб омад. ها؟ اینه نمیجا پیتزا میتزا ریم خی اگون اوش یک با یک بزنیم نیست؟ نیسته میگم اینجا اگون اوش یک با یک بریم بشینیم بزنیم اخی چاریتسا کنیم. Навҷа стройка рафтия ку бира чақчақи корбор нестай бугу. Най тараф, тараф вокзала ҳамаи чи ҳам садай. А ина телефон, вол бия ма кака телефона ёфтум. Телефон Motorola 79 фунт ҳай, чайраби гарен янку нархи. Фаҳмидум беван не ки чётко чётко 79 фунт. Види телефонро. На Samsung Samsung J3 20 фунт короче, 19 19 99. Ку Apple 99. Эй, 99 99 iPhone короче. iPhone Apple 8 Plus 64 гига. Motorola ина коробкаш 129 фунт. И 99. Небо. 179 Apple. инҷа чала пала. Гӯшвора бинем 1099 фунт. Гӯшвор хеле 1099 фунт. Охо, и где-то 13-14 ҳазор сомон мешавад. И чалара би чанқа калона? 869 фунт та тавбур. Не дастмонака бихар ба арӯста охи. Ҷунам ҳаргиз бикшам 475 фунт така бисёри нест. Не гарданбандо 69 якамгиш 69 449 239 борик борик 239 нав ғавси калони ба калонаш 799 фунт. Не наиштаги ба фикрам ки як ман англисиро намедонам, ба фикрам 100 фунт хариди, а? Ай 100 фунт зиёд 10% 10% скидка, а? Хеле ба фикри мо. Эй, не, инҷа намедонам ягон бургер мургер гин бихӯрем. Вале ай ҷои шиш дорад ба худо биё дарем ин дукон мехӯрем. Хаб ус бирем ку ягон ҷой бо сустарак меёвем охир. Биё бирем ки маълим ҳам мара сурат гирифт. Маълими меҳрубон, меҳратон дар дилу ҷон. Эй қалъаи чие ку биё бирем ҳамҷо суратборонш кунем. Биё инҷа ман худам суратат бигирам. Суратат гирифтам бовар. Ку биё бирем чие дурунда? Ку? Ҷои Почти ҳамаш иностранцан, фаҳмидӣ? Неҷан либоса дора. Занонайники. Ку подписчикои ма да чӣ гуфтани? Бо ту 3 сол ҳамҷа истоданӣ яба камтар маълумот бите, чӣ кор кунанд? 1000 таи дигар зиёд шавад. 1000 таи дигар? Хоб, баъд давомаш чишон гуфтани мақсад? Биёян ҳамиси наён стоит ай не? Конечно, стоит ай. Лондон, я. Ҳа? Лондон ай прави. Не, ки Россия. Ман торгов центр биё рафтам медрем бия. Иш дигар? Ман надарум деум рафтам медрем. Иш дигар оша биё медрем. Навоз ничего нест ая? Ҷои мусиқӣ пусиқӣ буда. Я, я. Ика мусулмон. Салом алейкум. Таджикистан. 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 Таджикистан, Афганистан, Узбекистан. Better now, yeah. Азия, Азия. Student? No, no. Yeah, yeah. И тағои мафкирм ва ҳамун тарафҳои Ҳиндустона, Покистона савол ҷавобмон карда, як ҷои ин чӣ кор мекунен? Баъд чиш гуфти акае ки ту? Чӣ пурсид? Бо ту интересный гап мезанӣ. Ай куҷо мешавӣ? Ту ай Тоҷикистон гуфтам, ягон чиз нафаҳмид. Бо ман пурсидам, ту ай куҷо мешавӣ? Ва гуфтам, ман Покистон. Покистони бугу. Ҳамхелӣ яке ҳамхелиш ба ҳамхелиш. Ана баъд як чизи интересный ҳами ҷамъия ки ҳами мошиношон ҳамхеле где-то 90%-аш ҳамаш ҳам хачибе ки ҳоле аҳамият битем да бачаҳо. Подписчикои муҳтарам, тамошобинони азиз, ҳоле аҳамият битем, ҳами пашти ҳамаш қариб мошинаро нигоҳ ку бекунанд. Ҳами чӣ чизи интересный секрет чӣ бошад ки ҳамаш ҳам хачибекан? Ирави мошино ҳама любой ҷошам бекунанд. Дидин? Мошина качад наметавонад. Бемаънигарӣ накард. Дидӣ? Любой ҷода мошини хачибек мебинӣ, мошини бекун. Эй торговый центр чи ку кор намекунад ку? Бля, мора омадем, вақт ҳам хел қурб надаром дем, Алишер гуфтем. Омадем боз ҳам хел. Чи чизи дига торговый центр нестаи. Чи офис, офис. Омадем, расидем дар пеши храм боша. Унанав чи гӯё Исоай ко, Ҳазрати Исо гӯё. На. Знаешь, ҳамаам храм ай. Калисо меган, чӣ меган? Ин ҳеҷа историяш наиштаги ай охе. Пеши ҳами калисо намегирӣ сурат баъд, ягон ҷои соз наёфтӣ. Ин дарахти чӣ боша? Хиша ангур бори хеле дидӣ? Бачаҳои мо ҳам ҷои таърихида фақат сурат мегиранд. Ки ҷо ҳамаш пашти таърихи ана не ки сера. Чӣ секрет дошта бошам ман намедонам. Ё ҳамаш навшогирд, навшофёран ма чи ман Мошинои майдача майдача фақат ҳай мекунанд. Гуфта иҷа уҷа назанемшон. Ин ҳамаш хачи бек. Хай бояд байношон да доран охи. Ва нек сиёрано ирави ҳамашона мошинои бекунан. Ку куҷода? Ох бихонам ҷо чӣ навиштагия, баъд бирем охи. Ягон балнисамо набари бо. Ягон балниса мегум набаримо бо. Примерно да ами 500-600 фунт мехари, 500-600 доллар. А? 700-800 доллар. Ҳами хела? О, ҳам тип ҳам хел. Ҳами 500-600 фунт охи да? О, неки растамош чиш меган? Я сола документ чохи. Ана я мошин қимат меғалта худаш. Карен қиматай да? Иҷа ҳам бисёрш ҳам ҳиндуан рави. Хона дардорон ҳам ҷода мебуранд, ҳавлиошона тоза мекунанд. Ина мақсад на мошин меғалта примерно 700-800 доллар. Диди? Иностранцо, короче, ҳамин хонаода зиндагӣ мекунанд. Ҳамаш пашти, ҳамон тарафҳои ваян, туркана, ҳиндус, покистони ва. Уно я раста нам тай мост қази куҷо мерафта боша? Ҳа? Камтар габрем ифшинда мерасем. Хай прогулка омад. Инан ҳами мошина, короче, инан хеле мошина. Як бачаи тоҷик дар ҷомон. Чанд сум харид? 800 фунт. 800 фунт харид. Инан ҳами намуда, ҳами мошина сиёҳш. 800 фунт. Хай бояд 1000 фунти дига да чиш мекуна, як сола документш мекуна. Хит карден, ай мошиндам документ хеле қимат меғалта уже. Ҳамаи мошино рулошон ай тарафи дасти руса. То есть худ монда чапана мисол мехӯрад, барои ки правилашон чапанае. Шай BMW X6. Мошинчорави банозчая, кафтарчай, кафтарча. Арӯси дарун шави? Эй, акай Ҳусейн. Мегум арӯси дарун юрави. Ту боши пиёда мегарди. Ирави. Арӯсшоан хеле мошинаи ҷай мекунанд, дидӣ? Ту боши пиёда бигард. Ҳар ҳафта я патинкай бихара, я ҳафтада бидроншон бо пиёда бигард. Намеша ҳамсуи патинкора ҷамъ кунӣ, як чӣ бихарӣ? Мошин бихарӣ, ҳамун қасуми несте охе. Инҷа магазини навай. Наваш 295 фунт. Навай чӣ хел нав неста? Ҳамаш нава, магазин нава. Бевора дидем ку амиё мақсад чанд фунт будан? 90 фунт буд, 100 фунт будан, хеле будан ку беуш. Онауш 225 фунт. 75 фунт. Не, 75 фунт. Та бигӣ охи якта. Чун ки? Онаҷа хай бо дора 275 фунта. Ай хруштаги. А беуа но. Беуа бачаҳо бахшиш зиёд ман нав гуфтам беу будай. Ю анаҷа хруштагиоша дидам баъд фаҳмидамаш. Дуюм ошиёна мебароем. Ай дуюм хушрӯтар мебинем. Ай чӣ ба иққад тез раки кард? Одам набуд бароям ха? Не, апазат кари баъд 50 меомад то 55 нест. 55 худаш омад сразу бурам. Хуб, ратои нар иди либосои инду пинду кашол карда, знаешь, ҳама ҳами урави хунош ноборка кесен, знаешь, ҳами ҳамаш ҳами иностранцы ҳамиҷа, не? Абда бда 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 ки дер кади автобусда. Анотун ба худо, бародарони азиз, лайкора бишапен, прогулкара мо съёмка каем. Короче, чира насиб боша, бо выходной дига мебуроем, камера мекунем, бо тарафҳои шаҳрҳои хеле бо калонтарак мерем, я прогулка камера мекунем, нишон медиҳем. Паноҳи худо, худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. Иншолло ки насибият бигӯ.